салом алайкум дӯстон. ҳозир нархи ягон либоса дар тоҷикистон мебинем чанда, дар Хитой мебинем чанда. муқоиса мекунем. Медарем аввал Google, дар поиск мезанем одежда для детей в Душанбе. поиска межиқем, поён меоем. аз сонтиҷи мебинем арзонтар шад, ки арзонтар бошад. яна мера мебинем 139 сомон. ира калон мекунем, суратш мегирем, скриншотш мекунем. аз инҷо мебароем дар барномаи дар тоҷикистон 139 сомон. ҳозир дар Хитой мебинем чанд пул аст. барномаи пиндоодо медароем. ва барномаи пиндоодо ки дар омадем, дар болои дасти рост унаки суратгиракай ҳамида медароем. скриншоти кагимон ҳастай мебур мекунем. на баромад ҳамин либосе ки 139 сомон буд. медарем дар либос, нақша муқоиса мекунем. анамира бибур мекунем, размерша меҷиқем 2490 37 сомон. ҳамин либос дар Хитой 37 сомон аст. агар видео маъқул шуда бошад подписа сакнен, лайк монен, ҷои нафаҳмаҳо бошад нависен, мефаҳмонам.